ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз сиҳат сарбаланд хонобод тинҷастен. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. ди сарғанаҷина ки биғз бародарони азиз баҳри шумо навор мекунем. иншоалло ки молако ҳарчу беҳтарин ма масъала аҳлишон беҳад молакои аҳлан ё шакан давно партифтагӣ нестанд. моло ҳарчу биғзан бародарони азиз хушрӯ тамошо кунед, камтар маълумот метинед дар бораи моло мегзарем ба масъалаи нархи навошум. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед, бипурсед, метавонед ки биаи пеши бибинед моло бародарони азиз дар хона. моло ҳарчанд молакои нағзанд. анами рақами як имоҳай як бор масъалаша аҳлиша нишон метим бародарони азиз. ин тарафи қафои мол як бор халтасинашта беҳад чӯчак пари хуб дора. аҳлиш бемалол меқапӣ мебини бародарони азиз. ҳозир нишон метем, ҳамаша нишон метем. хушрӯ тамошо кунед. ин бародарони азиз масъалаи аҳлиша бибинед. беҳад чӯч пари хуб дора, синаки сафеди хушрӯ дора. ираби бисёр чӯчакои хуби хушрӯ дора. ина бибинед масъалаи бародарони азиз. масъалаи аҳлиш, масъалаи хӯрдан, бовар кунед дар хӯрдан номри як мо беҳади беҳад хироай а ягон чи адказ наменад, фақат ба пешай. масъалаи хӯрданаш гусалаш калони хушрӯ даст намезанад бародарони азиз. давнони калон партифтагӣ нест. худаш гусалаам хеле маълум аст, одами молшинос мефаҳмад ки калони майдаги мола. баҳри ҳамаи молои мо бародарони азиз як тайлайка дареғ надоре. касоне ки дар канали мо меҳмонанд подписатсия кунед, поделитсия кунед ки наворҳои хуб бо ҳам хеле молакои базеб баҳри шумо навор кунем, партиём шумо бибинед. касоне ки молхаранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. касоне ки талаботи мол доранд ки барои хоҳиши дидан нархи наво бинависанд, фикра ки доштанд дар зери комментария. касе ки моли зоидагӣ дар кош, моли зоидагӣ биғзам дорем, гусалаи калон дорем, 2 та зоидагӣ дорем, 1 та зоидагӣ дорем. метавонанд ки занг бизананд, харидорӣ кунанд. метавонанд ки занг бизанед, бипурсед бародарони азиз. мо навор мекунем, мепартоем, мебинед. рӯзҳои наздик мумкин ки дар каналам бимонем шуд. бо иншоалло ки ҳастанд. ҳозир бо 2 та моли дигарам ҳаст баҳри навор кардан. бо мумкин пагайдга боша навор кунем, партоем. ҳозираша ҳамин 2 таша навор кардем. иншоалло ки беҳтарин молай як бор пешкаш намӣ халтаи синаи мола тамошо кунанд. бародарони азиз беҳад моли зури. бародарони азиз тарафи пастшам бибинед чӯчоша хеле чӯчакҳои нағз дора, синаи хуб дора бародарони азиз. халта синаи зури дора ҳамин мол. бародарони азиз мегзарем ба масъалаи нархи ҳамин мол. бародарони азиз нархи ҳамин мол, нархи дастрасаи мола моли базебакай 12000 сомон муомила дора. доставкаш ҳисоби канали Бохтар Сити мешавад бародарони азиз. як бор хуш рӯйгар тамошо, 12000 сомон муомилаи нағз дора бародарони азиз. моло майдаҳан ёшан базебане ки ҳамин мол моле ки базеби хушрӯе ки чанд қай бигӯй 12000 сомон муомила дора. боз як борам такроша рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. нархи мол 12000 сомон муомила дора бародарони азиз. хушрӯ тамошо кунед, бизанед як тайлака баҳри ҳамин мол. иншоалло ки моли беҳтарин аст. бародарони азиз, анами рақами дуи моли мо аст. сирхала ина беҳад молаки базебай. якум гусалаша хучон гусалаи бародарони азиз. як бор шохаи ҳамин молоро бинед хел майда барахтар ба қарафтагане ки моли нағз мешавад. иншоалло калон ҳам мешавад. беҳад чӯч пари хуб биба дора. рақами дуи моли мо анамия бародарони азиз. иша молаки базебай масъала аҳлиш, масъала халтасинаи чӯчоша тамошо кунед бародарони. беҳад синаи хуб дора. ососа бор пешкашда чӯч парша бибинед. диде бародарони азиз беҳад чӯч пари хуби ба дора. масъала аҳли хӯрданшон ҳамаш дар зини аввалай. он чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. бародарони азиз ҳар ди молои базебанд, молакои ёшанд, чун гусалаанд, воли дусолагиро буд кардаги нестанд. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикри иқтидоатонро дар зери комментария бинависед. моло иншоалло ки муомилаи хуб доранд. дар якҷоягирам савдо мешаванд, дар тоқагирам савдо мешаванд. масъалаи биғзишон бародарони азиз, анами сирхалҳак 6 моҳа биғзай. 6 моҳа биғзай ки гусалаш мезанад аста. ин номри як монанд бародарони азиз. ин 6 моҳа зоидтар барои ки гусала ин калонтар мезанад назар ба ин сирхала. ина мақсад ки мумкин камтар ягон фарқияте доранд камтар беш ба масъалаи пешу қафо рафтаги биқатгишон. биғзишон иншоалло ки аниқай бародарони азиз. клесиношон ҳам ҳастай. баъд
мусаллошон даста хуш шурӯъ мезананд бародарон азиз. Дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. Занг бизанед, харидорӣ кунед. Фикр ақидатон дар зер комментария бинависед. Хушу бародарон азиз аҳамият бите. Иншоалло ки моло молои беҳтаринанд. бародарон азиз масъалаи аҳлина молам нишон метиҳем сархаларам. эҷад нарбид. Хулоса бародарон азиз мол аҳлай хеле свободно маз ҷош чи ягоне беҳад аҳлака ягон камбудӣ надорад. Чоч пари хубам дорад. Ин хуш тамошо дистанция чочошам беҳад дорад. Ин масъалаи аҳли қафорам қапшони чи намеган ҷадмаром. Масъалаи аҳлишон халтасина хубам дорад. Ин хуш ва бурда синаш тамошо кунед. Чоч параки хуб дорад. Масъалаи нархи нош бародарон азиз ишам 12000 сомон муомила дорад. ҳар ҷо дар якҷоягирам савдо мешавад, тоқатоқарам савдо мешавад. Занг бизанед харидор кунед. Дар охири навор ина ҳарди моло дар якҷоягӣ бародарони азиз. Дар охири навор як дуои сарҷамона менем дар ҳаққи бародарони ғарибу мусофире ки ҳамаш аймо як каф дуо талаб доранд. Худованд парвардигори бузург барори кор хонободии тенҷи амонӣ насиби рӯзишон гардонад. Ризқшона аз хазинаи ғайбаш ай ризқи ҳалол насиб гардонад. омадани дидори падар модар зану фарзандонашон насиб гардонад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ ризқи рӯзишон насиб гардонад. То наворҳои оянда худо ҳофиз.